салом ба ҳама мухлисони дастаи беҳтарини олам, яъне Барселона. Имрӯз дар бораи равзанаи трансферӣ ва алахусус дар бораи як нафар ҳарф мезанем. Рости гап, дар ин равзанаи гузариши бозингарон мо бояд номҳои бузург ва ситораҳои саршиносро интизор набошем. Гюндоган омад ва ба ин бояд шукр карда қаноат кунем. Вале ин маънои онро надорад ки Барса дар ҷои худ мисли мехи куфта дигар намеҷунбад. Барселона дар талоши ҷалб кардани бозингари бо номи Витор Роке муваффақ шуд. Фабрицио Романо навакак хабар дод ки ҳамаи ҳуҷҷатҳо барои гузаштани Виктор ба Барса тахт шудааст, вале футболбоз моҳи январ ба даста пайваст мешавад. Чӣ нафъе аз ӯ ба Барса мерасад? Биёед ин масъаларо ҳал кунем. Витор Роке аз тоифаи чӣ гуна бозингарон аст ва барои чӣ Барса ҷиҳати ба даст овардани ӯ қариб аз пӯсташ берун омад? Видеои имрӯзаи моро ба ҳамин мавзӯъ мебахшем. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо ҳамвақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. таваҷҷӯҳи дастҳои топи аврупоӣ ба ин бозингар аз он мегӯяд ки воқеан ҳам ӯ дар майдони футбол нафари даркорӣ аст. Ба Барселона ӯ писанд мебошад. Аз нигоҳи аввал чунон менамояд ки ин ишқ ва муҳаббати дутарафа аст, вале айни замон дар Барселона ягон чиз сода буда наметавонад. То ҳамин дам Витор Роке дар дастаи худ 20 гол зада 4 ассист намудааст. Дар 5 бозии охир ӯ пайваста амалҳои натиҷабахш мекунад. Баъд аз он ки ҳамагон дар мавриди диққати Барса ба ин бозингар гуфтанд, ӯ гӯё барои гузариш ба Каталония омода мешуд. Стили бозии ӯ омехтаи Луис Суарес ва Давид Вилля мебошад. ӯ ҳам тезсуръат буда техникаи олӣ дорад. Ҳамчунин бар муқобили дифоъгарони рақиб хеле пуршиддат ва агрессивӣ бозӣ мекунад, ба мисли Суареси ҷавон. Ба хотир оред ки Суареси ҷавон бо чӣ гуна ангеза бозӣ мекард. Витор Роке ҳам ҳамин гуна аст. ҷиҳати манфии ин футболбоз қади пасташ мебошад. ӯ ҳамагӣ 1 см қаду қомат дорад. Барои қиёс Суарес 1 см буд. Ҳатто Давид Вилля 3 см баландтар аз Витор Роке аст. Аммо Роке танҳо 18 сол дорад ва ӯ метавонад дар ҳамла дар дилхоҳ мавқеъ бозӣ кунад. Бо назардошти он ки айни замон мо дар ҳаят Левандовски дорем, ин хеле муҳим мебошад. Рокеро лозим аст то саросима нашавад. То моҳи январ фурсат дорад, бояд вақти худро мунтазир шавад. Замони ӯ ҳам рақами 9-ро дар пироҳани худ хоҳад дошт. Як суоли дигар он аст ки чаро худи бозингар ба Барса мехоҳад. Витор Роке пешниҳоди дастҳои дигарро қабул накард. ӯ дар интизори намояндаҳои Барса буд. Аслан ҳама ду дастаро мехоҳанд, Реал ва Барселона, ҳатто дар ҳоле ки ин клубҳо дар буҳрон ҳам қарор дошта бошанд. Ҳамчунин Роке хуб дарк мекунад ки ӯ дар макони зеботарин бо обу ҳавои мусоид зиндагӣ хоҳад кард. Дар Барселона ӯро проекти хуб ва ояндадор интизор аст ки тавассути он Витор Роке метавонад нақшҳои худро дар ҳамаи зиноҳои карьерааш амалӣ гардонад. Маълум аст ки ӯ дар Барса якбора ба ситора ва ҳамлагари асосӣ табдил намеёбад. Хеле муҳим аст ки ин ҷавон ба саросимагӣ роҳ надиҳад. Бо эҳтимоли зиёд Хави Алаке барои усули хоси худ ба ин футболбоз занг зада суҳбати телефонӣ анҷом додааст. Дар ин суҳбат сармураббии каталониҳо ба Роке ҳамаро аз А то Я гуфт. Суоли дигар вале хеле муҳим ин аст ки чаро ин трансфер дар тобистон амалӣ нашуд? Ҷавоб ба ин суол хеле сода мебошад. мағзи масъала он аст ки Барса пул надорад. Тобистони гузашта каталониҳо фишангҳои моилявӣ доштанд. Акнун ягон фишанг пишанг нест. Барои пул ёфтан лозим аст то ягон кас фурӯхта шавад. Аммо ягон нафаре аз бозингарони кунунии Барса барои аз ҳаят рафтан саросима нест. ҳатто онҳое ки дар аренда буданд ба худ дастаи нав пайдо накарданд. пас дар бораи онҳое ки дар Барсаи асосӣ буда пули нағз мегиранд ҳарф задан ҳам лозим нест. Бо назардошти он ки Роке барои рушди бозии худ бояд ҳатман дақиқаҳо дар майдон бошад, пас ё Фати ва ё Ферран Торрес бояд аз даста ҳатман раванд. яке аз ин бозингарон ё бо зурӣ ё ба зарӣ ё ба зарф ва ё бо шатаам бошанд, бояд аз даста ҷавоб дода шаванд, ё ҳарду метавонанд раванд. Вале ин ду нафар ором дар Барса шиштаанд. Ба онҳо ҳамаи чиз писанд аст ва ҳардуяшон умеди мондан дар сафи каталониҳоро доранд. Пас маълум мешавад ки аз нуқтаи назари молиявӣ ба эҳтимоли зиёд Барселона Рокеро дар ҳамин тобистон харида наметавонист. Аммо аз нуқтаи назари стратегӣ ва тараққиёти даста Барса ба худ иҷозати аз даст додани ин футболбозро дода намед
метавонад. ӯ ҳам аз нигоҳи сину сол ҳам амбитсия ва ҳам ивазкунандаи мавқеи Левандовски барои Барса беҳтарин вариант аст. навовардани Роке маънои имконият додан ба дастои дигар барои гирифтани ӯ аст. клубҳои дигар бошанд пул доранд ва хеле зиёд аз Барселона. агар Барселона илоҷи корро намеёфту дар моҳи январ ин трансферро амалӣ намекард, як роҳи дигар боқӣ мемонд. дар ин сурат бояд ҳатман ягон бозингарро фурӯхта Рокеро ба даста ҷалб кардан лозим мешуд. мавсим дар Бразилия моҳи декабр тамом мешавад. Витор Роке ба ягонҷо саросима нест. ӯ мехоҳад бо дастаи худ мавсимро то охир бурда расонад. баъдан моҳи январ омадани ӯ ба Барса ҳамаро қаноатманд мекунад. Левандовски то ин вақт хаста мешавад, марҳилаи мушкили мавсим мерасад ва дар ҳамин айём бозингаре мисли Роке хеле лозим мешавад. аз ҳам муҳим дар ҳамин ним сол масъалаи ӯро ҳал кардан лозим буд, вагарна дар ин 6 моҳ бозингарро аз даст додан эҳтимоли зиёд дошт. аммо бо ин ҳам мушкилиҳо боқӣ мемонад. моҳи январ Барса пулро аз куҷо меёбад? оё Торрес ва Фати моҳи январ ба қарори тарки Барса меоянд? шояд дар ним сол Фати ва Торрес чунон бозӣ кунанд ки Роки дигар дар кор нашавад. не албатта дар кор мешавад, аммо агар он ду нафар рушд кунанд боз ҳам беҳтар аст. саволҳо зиёданд, аммо як чиз аён аст: Барса бояд ин бозингарро аз даст намедод. бисёриҳо мегуфтанд ки агар Роке ба Каталония наояд, бояд Неймар оварда шавад. агар ин ду бозингар қиёс кунем, омадани Роке 100% беҳтар аст. Неймар аллакай 30 сола аст, ӯ пули зиёд дорад ва ягон бор бо мотиватсие ки Роке дорад ба майдон нахоҳад омад. ангезаи Витор Роке куллан дигар аст. ӯ бо аланга дар чашмон ба Барса меояд. оташи Неймар бошад аллакай хомӯш шудааст. лекин мо дар бораи Неймар ҳам як видео карданем. агар ин гуна тарзи пешниҳод ба шумо писанд бошад, дар комментария нависед, мо аз рӯи ин як хулоса мебарорем. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TVро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.